ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. ҳоло 70% оби тозаи ҷаҳон аз ҳисоби пиряхҳо манша мегирад, аммо болоравии ҳарорат боиси обшавии пиряхҳо дар саросари олам гардидааст. Созмони милали муттаҳид дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд, ки дар доираи он баргузории чорабиниҳои гуногун ва қабули нақшаҳои мушаххас барои таъмини ҳаёти осудаи башарият дар назар аст. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. ҳоло дар ҷаҳон 275 000 пиряхъ мавҷуд аст, ки онҳо майдони умумии 700 000 километри мураббаъро ишғол мекунанд. 70% оби тозаи ҷаҳон аз ҳисоби пиряхҳо сарчашма мегирад. дар ин бора дар сомонаи созмони милали муттаҳид охири моҳи январ бахшида ба оғози соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки бо ташаббуси Тоҷикистон қабул гардидааст, маълумот пешниҳод шудааст. яъне пиряхҳо манбаи асосии обҳои мусаффо ва ҳаёти осудаи инсоният ба ҳисоб мераванд. аммо баландшавии ҳарорати ҳаво ва обшавии пиряхҳо солҳои охир нигаронии ҷомеаи ҷаҳонро афзун намудааст. олимон маълумот доданд, ки ҳарорати ҳаво нисбат ба давраи пеш аз саноатӣ 1,5 дараҷа боло рафтааст. зиндагии 2 миллион одам дар ҷаҳон аз оби яху барф вобастагӣ дорад. пиряхҳо дар ташаккули иқлими сайёра, таъмини миллионҳо одамон бо оби нӯшокӣ ва соҳаи кишоварзӣ бо оби полезӣ нақши асосӣ доранд. аммо баландшавии ҳарорат ва дигаргуншавии иқлим сабаби обшавии пиряхҳои азим дар қидаҳои гуногуни олам мегардад, ки ба ҳаёти ояндаи башарият таҳдид мекунад. солҳои охир обшавии пиряхҳо бо сабаби афзоиши консентратсияи газҳои гулхонаӣ дар атмосфера суръат гирифтааст. дар ин баробар ҳарорати аз ҳад зиёди ҷаҳонӣ боиси кӯтоҳ шудани мавсими ҷамъшавии барф шудааст. созмони милали муттаҳид дар асоси пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд. дар назар аст, ки моҳи майи ҳамин сол ҷомеаи ҷаҳон дар шаҳри Душанбе дар доираи конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо паҳлӯҳои гуногуни ҳолати кунуниро муҳокима, нақшаҳои навро ҳамоҳанг ва бо натиҷагирӣ аз ин чорабинии сатҳи баланд барои таъмини ҳаёти осудаи башарият тадбирҳои муосир андешида шавад. наврӯзшоҳи Азизулло, Сайҳомиди Шариф, Баҳодури Ҳасан, ахбор. бориши барф ва сардӣ ба соҳаи кишоварзӣ аз бисёр ҷиҳат манфиатовар аст. захираи намӣ, беҳтар гардидани сохти хок, нест гардидани ҳашароти зараррасон ва ба таъхир афтодани муҳлати гулкунии дарахтон дар натиҷаи барфу сардӣ ба амал меояд. гузориши Мансури Ҷалол дар ин хусус. ба таъкиди олимон, фоидаи барф барои соҳаи кишоварзии мамлакат зиёд аст, яъне оби барф нисбат ба обрасонии маъмулӣ 4 маротиба таъсири зиёд дорад. дар ин шабрӯзҳо бо сершиддат боридани борон ва гузаштан ба барф ин яке аз омилҳои он ҳаст, ки барои захира кардани намӣ ва дар оянда барои истифода бурдани зироатҳо хеле муҳим мебошад. барои гирифтани ҳосили хуби дилхоҳ барои тамоми хоҷагидорони инфиродӣ, шахсӣ ва он шахсоне ки бо замин сару кор доранд, яъне ки муҳим мебошад. олимон маслиҳат медиҳанд, ки боридани барф барои боғу тогзор манфиати зиёд дорад. дар чунин вазъ кишоварзонро зарур аст, ки дар асоси маслиҳати мутахассисони соҳа корҳои агротехникӣ, коркарди байни қаторҳо ва ғизодиҳии иловагиро пурзур намоянд. барфе ки борид бисёр барои кишоварзон, хусусан барои боғу токпарварон бисёр ба маврид буд. вобаста ба ин имрӯз кишоварзонро лозим аст, ки аз ин барфе ки борида буд бо самаранок истифода баранд. бо самаранок ба он хотире, ки масалан ҳамчун як обмонии захиравӣ аллакои иловагӣ барамун худи боғу тогзорҳо илова мегардад, намӣ захира мегардад ба қадри имкон. ҳамзамон мо метавонем ба кишоварзон тавсия диҳем, ки гирду атрофи ҳар як ниҳолро вобаста ба барфи будагӣ ҷамъ намуда барои обмонии захиравӣ низ як миқдор барф ҳамчун захира барои намӣ нигоҳ дошта шавад. инчунин имрӯз ин табиате ки мусоид барои боғу токпарварӣ бисёр мусоид аст, метавонанд истифодаи бисёр ба муқобили ҳашароту зараррасонҳо, ки барои
боғу тогзорҳо зиёновар аст, зараровар аст, бисёр ба маврид бошад. Як муддати муайян метавонад қобилияти ҳамин нигаҳдорӣ бошад. боридани барф ба соҳаи чорводорӣ муқаррарист. ин ҳам дар ҳолест ки агар чорводор ба таври зарурӣ захираи хӯрокро таъмин намуда бошад. аз чорводорони мамлакат хоса чорвой дар чарогоҳ буда тақозо менамояд ки чораҳои саривақтиро анҷом диҳанд. ҳолати ба вуҷуд омада аз кишоварзон тақозо менамояд ки баъд аз боришот барои гирифтани ҳосил ва нашъу намои боғу тогзор, додани ғизои иловагӣ, андешидани чораҳои муҳофизатӣ ва дигар корҳои агротехникиро сарфи назар нанамуда ба ҳосили оянда дилгарм бошанд. дар ноҳияи Хуросон бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёди 239 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст ки 44 иншооти он ба ҷамоати деҳоти Фахробод рост омада. аз ин нишон дод то ба имрӯз зиёда аз 50% корҳо ба анҷом расонида шудааст. гузориши Исмоили Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ватан баҳри рушди маҳал дар ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон корҳои ободониву созандагӣ идома дошта, масъулин дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон бунёди 44 иншооти гуногун таъинотро ба нақша гирифта, то ба имрӯз зиёда аз 50% онро мавриди истифода қарор додаанд. сохтмони синфхонаҳои иловагӣ дар муассисаҳои таълимӣ, марказҳои хизматрасонӣ, пулу роҳраҳо, чароғонкунонии деҳаҳо низ дар нақша дохил карда шудааст. тасмим гирифтем ки дар ҳудуди деҳаҳое ки аҳолияшон хеле зиёд аст, сохтмони боғчаҳои бачагонаро ба нақша гирем. тавре гуфта шуд, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон бо ҷонибдорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи ҳукумати мамлакат барои бартараф намудани талаботи муассисаҳои таълимӣ бо ҷои нишаст дар ҳамкорӣ бо соҳибкорон ва кумитаи падару модарон тадбирандешӣ менамоянд. дар назди муассисаи таҳсилоти имонии умуми рақами 34 ҷамоати деҳоти Фахробод бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорон бинои иловагӣ иборат аз 11 синфхона дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. бо дар назардошти талабот ба оби нӯшокӣ ва таъмини бемамонияти хоҷагиҳои деҳқонӣ бо оби полезӣ бо ташаббуси масъулини хоҷагии фермерии Асадулло дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Фахробод сохтмони 8 обанбор ҳар кадом бо ғунҷоиши 2000 метри кубӣ идома дошта дар муҳлатҳои наздик ба истифода дода мешаванд. дар сурати ба истифода додани ин обанборҳо аҳолии ҳудуди ҷамоати деҳоти Фахробод пурра бо оби нӯшокӣ таъмин гарда, заминҳои боғҳои хоҷагии фермерии Асадулло пурра ба таври қатрагӣ бо об таъмин карда мешаванд. дар баробари вусъати корҳои сохтмонӣ дар иншооти ҷашнӣ ҳамзамон вобаста ба мавсими нави кишту кор, сокинон ва хоҷагидорони ҷамоати деҳоти Фахрободи ноҳияи Хуросон тадбирҳои лозимаро дар боғу тогзор ва майдонҳои кишти дигар номгӯи зироат анҷом медиҳанд. Исмоил Соҳибназарён, Мусои Нурмуҳаммад, ноҳияи Хуросон, ахбор. истиқлол шаҳри саноатиест ки давоми солҳои охир бо бунёду ба истифода додани иншооти гуногун ободу зебо гардида, мардумаш дар фазои сулҳу суботи комил тадбирҳои созандагиро вусъат мебахшанд. айни замон дар шаҳр бунёди 3 корхонаи нави саноатӣ идома дорад ки моҳи сентябри соли равон мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешаванд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон аз шаҳри Истиқлол. саноатикунонии босуръати мамлакат ки ҳадафи чоруми миллӣ эълон шудааст, дар ин замина дар шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд марҳила ба марҳила иқтидорҳои истеҳсолӣ барқарор гардида, ҷиҳати таъсиси коргоҳу корхонаҳо ҳамкорӣ бо сармоягузорону соҳибкорони дохилию хориҷӣ тақвият меёбад. дар минтақаи саноатии шаҳр ҳоло сохтмони марҳилаи дуюми корхонаи металлургии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии Тоҷикистону Чин бо маром идома дорад. корхонаи нави металлургӣ бо харҷи $50 миллион амрикоӣ бунёд гардида, баъди ба истифода додан бештар аз 200 нафар бо ҷои кор ва маоши хуб таъмин мешаванд. корхона барои коркарди мис, сурб ва нуқра пешбинӣ шуда, бояд моҳи сентябри соли равон ба истифода дода шавад.
дар айни замон мо дар печҳои хурд дар як рӯз то 25 тонна сурбро коркард мекунем. нақша дорем ки то охири моҳи августи соли равон корҳои сохтмонӣ ва насби дастгоҳҳои истеҳсолиро ба анҷом расонида марҳилаи дуюми корхонаи металлургии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширкати кӯҳии саноатии тоҷикистону чинро ба кор дарорем. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани марҳилаи дуюм дар як сол 3000 тонна сурб истеҳсол карда мешавад. дар оянда истеҳсоли нуқра ва мис низ дар назар аст. дар минтақаи саноатии шаҳр бунёди корхонаи истихроҷ ва коркарди оҳаксанги ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оҳаки истиқлол низ идома дошта бо мавриди истифода қарор гирифтани он то 200 нафар соҳиби ҷойи кор мешаванд. корхона дар масоҳати 55 000 метри мураббаъ бо харҷи 55 миллион сомонӣ бунёд гардида иқтидори истеҳсолии он ба 200 тонна оҳаксанг дар як шабонарӯз баробар аст. корхонаи дигари истеҳсоли оҳакро дар ҳамин минтақа ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди тоҷоҳак бунёд мекунад. иқтидори корхона дар як шабонарӯз истеҳсоли 100 тонна оҳаксангро ташкил дода барои бунёди он харҷи 1.5 миллион доллари амрикоӣ пешбинӣ шудааст. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Истиқлол, ахбор. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои анҷоми саривақтии кишти баҳорӣ дурнамо муайян гардидааст. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои кишти зироати кишоварзӣ аз ҷумла пахта, ғалладонагиҳо, картошки барвақтӣ, сабзавот ва полизиҳо дурнамо зиёда аз 20 000 гектар муайян гардидааст. дар рафти кишту кори баҳорӣ саривақт анҷом додани корҳо, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, обу ғизодиҳӣ, кам кардани меҳнати дастӣ, нақши техникаҳои кишоварзӣ калон буда, аз ин рӯ дар маркази ноҳия техника ва механизми зарурӣ ба хати тайёр гузошта шуд. ба зимни аз назаргузаронии ҳолати омодагии техникао таҷҳизот, навъҳои тухмӣ барои кишти баҳорӣ, намояндагони вазорати кишоварзӣ, корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг, роҳбарияти ноҳия ва хоҷагиҳо, механизаторон ширкат намуданд. зимни муоинаи техникӣ, трактор ва таҷҳизоти истифодашаванда таъкид гардид, бо тағйирёбии иқлим дар фасли баҳор баҳри саривақт гузаронидани кишти баҳорӣ, интихоби тухмии мутобиқ, дар рафти кишти тухмӣ аз ҷумла пахта, истифодаи тухмипошакҳои замонавӣ ва гузаронидани кишти зери плёнка омили асосӣ ба ҳисоб меравад. дар чорабинӣ аз механизаторону кишоварзон даъват карда шуд, ки ба хотири рӯёнидани ҳосили дилхоҳ қоидаҳои агротехникӣ аз ҷумла меъёру талаботи муқарраршударо пурра риоя кунанд. гуфта шуд, ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва вазорати кишоварзӣ, хоҷагидорони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тариқи иҷории лизингӣ, дастгириҳои давлатӣ, техникаҳои гуногун тамға, тухмипошакҳои замонавӣ, испор, ҳамворкунакҳои лазерӣ барои кишти шолӣ ва дигар таҷҳизоти заруриро дастрас намуданд ва боз баҳри пурра нав кардани технико имкониятҳои пешниҳодшуда муаррифӣ гардид. таъкид бояд намуд, ки дар ноҳия 6 маркази хизматрасонии техникӣ амал мекунад, ки дар ҳолати зарурӣ механизаторонро бо қисмҳои эҳтиётӣ таъмин менамояд. дар ноҳия зиёда аз 900 адад техника ва мошиноалатҳои кишоварзӣ мавҷуд мебошад, ки айни ҳол имрӯз барои гузоштан ба хати тайёр техникаҳо омода карда шудааст. дар ноҳия гузарондани зиёда аз 20 000 гектар кишти баҳори зироатҳои кишоварзӣ мавҷуд мебошад, ки аз он кишти зироатҳои асосӣ ба монанди пахта 8290 гектар, кишти картошка 250 гектар ва дигар зироатҳои кишоварзиро ташкил медиҳанд. ҳамзамон баҳри фаъолияти назаррас, ҳавасмандӣ дар иҷрои корҳои кишоварзӣ ва як зумра механизаторон ҷаҳати саривақт аз таъмир баровардани техникаҳои кишоварзӣ, омода намудани он ба кишт ва ҷамъоварии ҳосили зироати кишоварзӣ тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тақдим карда шуд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоъоти ахбор ба анҷом мерасад. хайр, саломат бошед.